ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. шаби гузашта маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night дар Париж баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни вазнин байни Сирил Ган бо рекорди 11-2 ва Сергей Спивак бо рекорди 16-3 мешавад. ҳамчунин дар ин турнир ҷангори вазни сабуки UFC Бенуа Сендени, шахсе ки чанд муддат пеш гуфта буд ки Нурулло Алиев аз ӯ тарсид ва муҳорибаро қабул накард, баромад мекунад. рақиби ӯ бошад ҷангори машҳури бразилӣ Тиаго Мойзес мешавад. турнир аллакай ин шом, яъне шоми 2 сентябр аз соати 19:30 ба вақти Москва ва 21:30 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 22:00 ба вақти Москва ва 00:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷо пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описанияи ҳамин навор. дӯстон, аллакай имрӯз дар шаҳри Краснодар турнири ACA 162 баргузор мегардад, ки дар он яке аз варзигарони машҳури тоҷик Осимхон Раҳмонов баромад мекунад. рақиби ӯ бошад ҷангори бебоғ Азамат Керефов мешавад. муҳорибаи онҳо дар якчорфинали гран-при вазни 57 килограмми ACA мегузарад. аммо шаби гузашта ҳам Осимхон ва ҳам Азамат вазни даркориро карда натавонистанд ва акнун муҳорибаи онҳо дар вазни 59 килограмм мегузарад ва барои вазни даркориро накардан онҳо ба ташкилот ҷарима медиҳанд. яъне ташкилоти ACA 50% маблағи Азамат ва 30% маблағи Осимхонро мегиранд ва ҳамчунин ба онҳо огоҳӣ карданд ки агар аз тарафи онҳо ин кор дар гран-при боз такрор шавад, пас ташкилот муҳорибаро барҳам медиҳанд. хотиррасон мекунем ки турнири ACA 162 дар шаҳри Краснодар дар бинои баскетхол мегузарад ва аз соати 16:00 ба вақти Москва ва 18:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 20:00 ба вақти Москва ва 22:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаи Осимхон сеюм муҳорибаи асосии турнир мешавад ва тақрибан соати 20:30 ба вақти Москва ва 22:30 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро мо дар телеграм канали худ Паҳлавон теҷа мегузорем. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо обуна шавен ва пеш аз оғози турнир мо ҳамаи ссилкаҳои даркориро дар он ҷо мегузорем. ссилкаи телеграм канали Паҳлавон дар описания ва дар якум комментарияи ҳамин навор. ба Осимхон боша барор ва ғалабаи дурахшон орзумандем. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов оиди реванши чемпион Ислам Махаҷев ва довталаб Чарлз Оливера фикрҳояшро баён кард. оё реванши онҳо аз якум муҳориба дида вазнинтар мешавад ё не? бале, вазнинтар мешавад. барои Ислам риски зиёдтар мешавад. Оливера ягон чиз аз даст намедиҳад. ӯ бе ин ҳам аллакай бой дода буд. агар пеш аз якум муҳориба Оливера аз ягон чиз худро эҳтиёт мекард ва ё ин ки дигар гуна корҳо, пас дар реванш ӯро ягон чиз хавотир намекунад. фикр мекунем ки ин муҳориба барои ҳар дуи онҳо муҳорибаи осон нахоҳад шуд. барои Ислам дуюм муҳориба аз якум муҳориба дида вазнинтар мешавад. ин фикри шахсии ман аст, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки реванш байни чемпион Ислам Махачев ва довталаб Чарлз Оливера рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 дар Абу-Даби баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дӯстон, шумо бо суханҳои Нурмагомедов розӣ ҳастен ё не? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.